владимир Путин раис ҷумҳури Русия аз қазияи марги тифли 5 моҳаи тоҷик Умарали Назаров дар Санкт-Петербург ки ба вокунишҳои мухталиф дар Тоҷикистону Русия ва берун аз он рӯбарӯ шуд огоҳ будааст. Дмитрий Песков, сухангӯи Кремл, рӯзи 28 октябр дар суҳбат бо расонаҳои кишвараш гуфтааст, ин қазия ба таври васеъ дар расонаҳо бостоб ёфта ва табиист ки Владимир Путин ҳам дар ҷараёни ҳодиса аст. Вале Песков дар идома ба саволҳои хабарнигорон ки оё қазияи марги Умарали таҳти назорати шахсии Путин қарор гирифтааст ё не, гуфт ки ин ҳама ҳодисаҳо наметавонанд дар назорати президент бошанд. Ин номумкин аст. ҳамчунин имрӯз вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон бо нашри як изҳорот хабар додааст ки ҳамкорӣ миёни ду ниҳод вобаста ба тафтишоти парвандаи ҷиноӣ оид ба марги шаҳрванди Тоҷикистон тифли 5 моҳа ки дар Санкт-Петербурги Русия ба ҳалокат расида буд, бинобар сабаби он ки ин ҳодиса бо осбоби калони ҷамъиятӣ гирифтааст, идома дорад. дар изҳороти вазорат таъкид мешавад ки аз ҷониби сарёсати Кумитаи тафтишотии Федератсияи Русия ҳолати фафти Умарали Назаров муоина карда шуд. Оид ба ҳодисаи мазкур мутобиқи Кодекси ҷиноятӣ ва Кодекси мурофиаи ҷиноятии Федератсияи Русия парвандаи ҷиноятӣ боз шуда аз 20 октябри соли ҷорӣ оғоз гардида тафтишот идома дорад. Ин дар ҳолест ки волидайни Умарали Назаров мубталои беморӣ будани фарзандашонро рад мекунанд. мегӯянд ки дар дасташон санадҳои зарурӣ аз табобатгоҳ аст ки кӯдакашон солим буд. вазорати умури дохила мегӯяд намояндагии ин сохтор дар Русия аз рафти ҷараёни тафтишоти парвандаи ҷиноятӣ мунтазам огоҳ аст. дар ҳамин ҳол токунун гунаҳгори марги тифли 5 моҳаи тоҷик муайян нашудааст. бинобар ин дирӯз як гурӯҳ тоҷикистонёни муқими Амрико дар ҳамоиши эътирозӣ дар назди консулгарии Русия дар Нью-Йорк хостори таҳқиқи мунфисонаи марги Умарали Назаров шуданд. эътирозгарон аз тӯл кашидани ташхис ва хулосаи тиббии тифли тоҷик изҳори нигаронӣ карда, надодани ҷасади Умаралиро ба волидайнаш нигаронкунанда номиданд. ҷавонони тоҷик хостори он шуданд ки ҷасади тифли 5 моҳа ба волидайнаш таҳвил дода, ҳарчи тезтар омилини ин ҳодисаро таҳқиқ ва ҷинояткоронро ҷазо диҳанд. инчунин ба ин ҳама беадолатиён нисбат ба шаҳрвандони Тоҷикистон хотима дода шавад. ёдовар мешавем ки 13 октябр кормандони хадамоти федералии муҳоҷирати Русия дар шаҳри Санкт-Петербург модари Умаралиро боздошт мекунанд. Умарали 5 моҳаро аз модар ҷудо карда ба полис месупоранд ки баъди чанде кӯдак дар беморхонаи кӯдакона ба ҳалокат мерасад. То, что его забрали у родителей, это уже было незаконно. И мы тоже по этому поводу здесь собрались, чтобы высказать, почему и забрали, почему именно забрали у ребенка у родителей. Это одна из наших задач, чтобы выразить свой голос, свое недовольствие по этому поводу, чтобы показать, что мы все едины и мы не можем больше молчать.